ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми ютуб, ҳама каса хушомадед ба канали Харида Фурӯш ТВ. Дар навори имрӯза якчанд эълонҳои нав ба мо равон кардагиянд, пешниҳоди шумо мегардонем. Агар шумо ҳам хона, мошин чизе барои фурӯш дошта бошед, пешниҳод кунед, дар навори оянда ҳатман реклама мекунем. Рафтем. Заминус ростих шуруай. Мақсад айнами угли ҳами хона ҳам хемерава кароче инамихе бояд брава то анаму дарбича даи мемона инам кашисиш полни дарахтош гӯ кадай бо